ҳар сайр, ҳар сафар албатта ҷолибиятҳои хоси худро дорад. вақте ки мо дар ноҳияи Файзобод қарор мегирем, бештар аз ҳама диққати моро ҳамин боде ки мевазад ҷалб карда метавонад ва ҳамагон медонанд ки ин гӯшаи Тоҷикистон дар тамоми фасл ҳамин гуна шамолҳо дорад. сафари мо аз ҳамин маконе ки воқеан ҳам як мавзеи зеборо барои меҳмонон, барои нафароне ки ба ин самт сафари хешро идома медиҳанд, бунёд намуданд, аз ҳамин ҷо оғоз мешавад ва дар идомаи барнома бошад моро ҷолибиятҳои хоси ин гӯшаи Тоҷикистон боз ҳам бештар ба ваҷд меорад. ин кӯҳандиёр манзараҳои зебову камназир зиёд буда, захираҳои сайёҳии ҳудуди ноҳия бо имкониятҳои васеъ, инфрасохтори сайёҳӣ, осорхонаҳо бозгӯкунандаи таърихи дуру дароз ва пурифтихори мо тоҷикон аст ва мо хушҳол аз он ҳастем ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат дар ҳар гӯшаи Тоҷикистон, дар ҳар шаҳру навоҳӣ ва ҷамоату деҳкадаҳо осорхонаҳо бунёд шуданд. ин осорхонаҳо имкон медиҳанд ки насли имрӯз бештар аз ҳама бо таърихи гузаштаи бои худ ошноӣ пайдо намоянд ва ҳамзамон тамоми дороию ганҷе ки дар тӯли қарнҳо зиндагии тоҷиконро муаррифӣ кардааст, дар он ҷо нигоҳ дошта шаванд ва нигоҳ доштани таърих, пост доштани арзишҳои воқеан ҳам миллиамон дар ин замон барои боз ҳам масъулияту ифтихормандии насли имрӯз ва тамоми сокинон мусоидат хоҳад кард. бубинед ки дар осорхонаи таъриху кишваршиносии ноҳияи Файзобод дар баробари дигар нигораҳо бештар сӯзаниҳоро мо инҷо мебинем ва ҳар як сӯзанӣ бо меҳру муҳаббат ва самимияти хоси бонвон дар қарне ва ё дар соле духта ба истифода дода шудааст ки нигоҳ доштани онҳо дар як гӯшаи осорхона албатта боз ҳам меҳру самимияту муҳаббату шавқу завқи бештар аз ҳама бонвонро ба ҳунару ҳунармандӣ ҷалб карда метавонад. осорхонаҳо қиссагӯи таъриху тамаддун, бозёфту нигораҳои нодири ҳар халқу миллатанд. бозёфтҳои таърихӣ ва фарҳангӣ намоёнгари сарват ва рӯшангари чеҳраи миллатанд ки осорхонаи таърихии кишваршиносии ноҳия соли 2011 бо буридани лентаи рамзӣ аз тарафи сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон мавриди истифода қарор дода шуд ва аз ҳамон сол то ин ҷониб як ҷои тамошои сокинони ноҳия аст ки аз худи ноҳия ва берун аз ноҳия ва берун аз ҷумҳурӣ, яъне ҳар нафаре ки вориди ноҳияи Файзобод мешаванд ҳатман аз осорхонаи таърихи кишваршиносия дидан мекунанд. маврид ба зикр аст ки осорхонаи таърихи кишваршиносии ноҳияи Файзобод дорои 1800 нигора буда. дар осорхона нигораҳо аз асрҳо як идди пеш аз милод арзи ҳастӣ намуда ва дар соли 2025 сафи тамошобинон 3571 нафарро дар бар мегирад ки аз осорхона дидан намуданд. осорхона аз ду ошона иборат буда. дар ошонаи якум гӯшаи тандурустӣ, гӯшаи варзиш, гӯшаи хоҷагии қишлоқ ва вашгирди қадим ҷой дода шудааст ва дар ошонаи дуюм бошад гӯшаи ҳунармандӣ, гӯшаи сӯзанизанӣ ва гӯшаи гаҷкорӣ, гӯшаи фарҳанг, дастовардҳое ки аз худи вашгирд бозёфт шудаанд дар он ҷо маърази тамошо гузошта шудааст. ҳунари зебу зинат, ороиши сару либос ва матоъ миёни мардуми мо аз қайри асрҳои кӯҳан сарчашма мегирад. усулан дар ин халқе ки ба гузаштааш арҷ мегузорад, халқе ки ҳофизаи қавии таърихӣ дорад, албатта осорхона бунёд карда таърихи аҷдодиашро ҷамъоварӣ мекунад. имрӯз осорхонаҳо инъикосгари таърих, фарҳанг ва дастовардҳои ҳар як халқу миллат буда кишварҳои мутамаддин барои ҳифзи ёдгориҳо ва мероси ниёгони хеш осорхонаҳо бунёд менамоянд. ҳамин аст гирад ба ҳар кадом дониш ато мекунад, ояндаи дурахшон ва тамаддуни ҷаҳонӣ мебошанд.
неъмати бузургу дастоварди бебаҳост истиқлоли давлатӣ. аз шарофати он тамоми самту соҳаҳо пешрафт намуда миллати тоҷик ба зиндагии арзанда расидааст. нақши истиқлоли давлатӣ дар муаррифӣ ва иҳёи хӯрокҳои миллӣ бузург аст. дар ин даврон бонувони тоҷик бо завқ ва муҳаббати зиёд хӯрокҳои миллиро омода мекунанд. дар ҳар хонадони мардуми кӯҳманзар таъми анвои мухталифи хӯрокҳои миллиро метавон чашид, ки бо якҷаҳон меҳру муҳаббат омода карда мешавад. одатан омода кардани таомҳои миллӣ барои бонувон бо хушҳолӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ анҷом меёбад. тамоми кори онҳо зебову латиф аст. маъмулан дар деҳот ва умуман миёни мардуми тоҷик омода намудани зувола як маҳорати хосаро талаб мекунад ва ҳатман занону духтарон дилхуш мешаванд агар ситоиши ҳунар ва таъми нону хӯроки омода кардаашонро шунаванд. бо пойдории сулҳу суботи комил бонувон дар ноҳияи файзобод дар доираи равнақи ҳунармандӣ ва омодакунии таомҳои миллӣ мароқ зоҳир мекунанд. бонувони тоҷик аз гузашта дар ҳунармандӣ маҳорати баланд доштанд. имрӯз дар такя ба фарҳанги ғании оиладорӣ аз насл ба насл ҳунармандию ҳисси баланди зебоипарастӣ миёни бонувон равнақ меёбад. зеро маводи ғизоие ки дар шароити хона омода карда мешавад, агар аз як ҷониб камхарҷ бошад, аз ҷониби дигар барои саломатӣ муфид аст. ин ҳама амалу пиндор аз олами бою пурфановати маънавӣ, созандагӣ ва соҳиби хиради азалӣ будани мардуми озодаи тоҷик шаҳодат медиҳад. оҳангарӣ яке аз ҳунарҳои суннатии тоҷикон мебошад ва аз қадимулаём халқи тоҷик ба маҳсулоти ин навъи ҳунармандӣ ниёз доранд. метавон гуфт, ки зиёда аз 100 номгӯи ашё ва асбобҳо аз ҷониби оҳангарон омода карда мешавад. ҳунари оҳангариро дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мушоҳида кардан мумкин аст. аз соли 1974 ин ҷониб дар ҳамин ҳунар кор мекунам. аз бобоям падарам гирифтагӣ ва дар чорабиниҳои давлат иштирок мекунам. дар сада, наврӯз, дар меҳргон, дар истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ман иштирок мекунам. ки ба мо чизе ки фармоиш аз деҳқон шуд, мо ҳамуна иҷро мекунем. ба мо фармоиш дар ин фасли баҳор бисёртарги нал аст, налли асп. дар ин фасл ба мо мешавад дост, тавар, теша, ҳаминҳоро ба мо фармоиш метиҳанд. аз ҳисоби деҳқон чизе ки фармоиш шуд ба мо ҳамуна иҷро карда метиҳем. мо миннатдоргии худамонро ба муҳтарам ҷаноби оли пешвои миллат эмомалӣ раҳмон мекунем, ки ин ҳунарҳоро эҳё кардан ва олатҳои меҳнате ки тиёр мекунем, ҳамаи инҳо ба савдо меравад ва деҳқон аз мо розӣ ҳастанд. бо устохонаи сайёр дорем, яъне ки устохонаи сайёри мо маънеш ки деҳқон фармоиш метиҳад, мо рафта дар сари замин кори ҳамун деҳқонро фармоишро иҷро мекунем. аввалин устози ман бобоям усто Аслон буд, баъд падарам. фақат ба ман чунин як насиҳате мекарданд, ки писарам оташи ҳамин дуконро хомӯш накунед, яъне ки баракати ҳамин зиндагӣ аз оташ аст.
оҳангар бештар аз оҳангҳои вазнину боқувват маҳсулоти зарурии худро омода мекунад. усто ҳунарашро ба фарзандон ва мардуми маҳаллии ноҳияи Файзобод омӯзонида ин ҳунарро аз насл ба насл интиқол медиҳад. дар баробари ҳунармандия ман ҳарчи устод шогирдҳои зиёд дорам, яъне ки шогирдом ҳастанд дар ваҳдат, роғон, ноҳияи нуробод, рӯдакӣ шогирдои ман ҳастанд, омада аз ман яъне ки омӯзиш мекунанд ин ҳунарро. оҳангарон барои қонеъ гардонидани талаботи мардум ҳамарӯза фаъолият менамоянд. ба ҳамагон маълум аст ки мардуми кӯҳистон бештар ба чорводорӣ, зироаткорӣ, боғу боғдорӣ машғул мебошанд. аз ин рӯ ин шуғлҳо яке аз омилҳои рушди ҳунари оҳангарӣ аст. дар наздикии маркази ноҳия мақбараи ҳотами асам ҷойгир аст. доир ба шахсият ва мақоми ирфонии ин шахсияти шинохта Фаридаддини Аттор, Абдураҳмони Ҷомӣ, Мавлавӣ Ғулом, Сарвари Лоҳурӣ маълумоти ҷолибе доданд. мақбараи мазкур аз ҷониби олимони маъруфи ватаниву хориҷӣ мавриди таҳқиқ ва омӯзиши ҳамаҷониба қарор гирифтааст. вақте ки мо бинандагони азиз дар ҳар гӯшаи тоҷикистон ватани азамон қарор мегирем, бештар аз ҳама ифтихори мо боло мегирад, худшиносию ватандӯстии мо, аз он ки ҳар гӯшаи тоҷикистон як таърих, як гузаштаи хело ҳам пурифтихор дорад. вақте ки ноҳияи Файзобод мегӯем, дар ин ноҳия мавзеъҳо ва маконҳои таърихии зиёд то ба имрӯз ҳифз ва нигоҳдорӣ мешаванд. Файзобод яъне ҳамон вашгирде ки таърихи беш аз 3000 сола дорад ва дар маъхазҳои таърихӣ омадааст ки ин макон аз шаҳристон, қалъа ва работ иборат буд. дар ҳамон қисмат ҳамон работ, ҳамон қалъаи сангин то ба имрӯз ҳифзу нигоҳдорӣ мешавад ки дар тӯли чандин солҳо борҳо корҳои бостоншиносӣ гузаронида шудааст ва аз ин макон, аз ин мавзеъ бештар аз ҳама сафолпораҳо, кӯза ва маҳсулоти гуногуни гилӣ дарёфт шудааст ки дар ҳамон замонҳо албатта мардум барои пеш бурдани зиндагиашон истифода мебурданд ва ин ҳунар хело ҳам ривоҷ ёфта буд. дар қисмати дигар бошад, он ҷо қалъаи Фотима ва Зуҳро боқӣ мондааст. аз ҳама сайёҳат ва сайри хотирмон албатта сайр намудан дар мавзеъҳои таърихӣ аст ки боз ҳам сайёҳати моро, таъссуроти моро дар бораи Тоҷикистон, дар бораи гӯшаҳои гуногуни пур аз таъриху пур аз ганҷаш рангинтар месозад ва ҳамеша мо кӯшиш менамоем ки дар ҳамин гуна мавзеъҳо бештар сайру сайёҳати хешро идома диҳем. дар қаламрави ноҳия шаҳри бостонии Вашгирд ки таърихи беш аз 3000 сола дорад мавҷуд аст. дар китоби қиматарзиши Бобоҷон Ғафуров Тоҷикон омадааст ки шаҳри Вашгирд ки миёни дарёҳои Кофарниҳону Вахш ҷой доштааст, баробари чағониён, аҳорун, шумон, кумод дар он замонҳо як ҳукумати ба сари худ мустақили сиёсиро ташкил мекардааст. Вашгирд яке аз шаҳрҳои қадима ки таърихи 3000 сола дорад, дар байни Осиёи марказӣ яке аз вилоятҳои калонтарин баробари вилояти яъне чағониёну хатлон ба шумор меравад. аз кавтуқҳои археологӣ бармеояд ки мардуми яъне худи қадимаи Вашгирд бештар ба сафолпазӣ, бештар ба оҳангарӣ
ба мисгарӣ машғул буданд. Вашгирд тибқи яъне сарчашмаҳои худи анами таърихӣ китоби ависсо шоҳномаи безаволи фирдавсӣ масоҳати он аз ҳамон қадима 100 гектарро ташкил намуда дораи 70 истеҳкомҳои ҳарбӣ аст. Якчанд маротиба яъне комиссияи номгузории худи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар ҳамҷои ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Вашгирд аз сари нав номгузорӣ дар тамоми хоҷигоҳи деҳқонӣ дар худи ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот имрӯз маърифӣ гардидааст. ба таҳқиқи бостоншиносон возеҳ гардид ки ин шаҳр дар аввали асри 1 мелодӣ ба вуҷуд омада дар асрҳои 9-12 яке аз марказҳои калонтарини маданӣ, илмӣ, ҳунарӣ ва савдо дар бохтари шимолӣ ба шумор мерафт. шаҳр аз 3 қисмат иборат буд: диз, қалъа, шаҳристон ва rabot. Дизи шаҳр ҳоло бо номи қалъаи сангин машҳур аст. Тазкирнавис Ал-Истахри Вашгирдро шаҳре медонад баробари Тирмиз ва аз Ҳисор бузургтар. ҳамчунин аз маълумоти ӯ равшан мегардад ки дар асри 10 пули сангин дар Норак сарҳади табиӣ байни Хуталон ва Вашгирд будааст. дар асрҳои миёна дар бохтари қадим 3 вилояти бузургу бонуфуз буд: Хатлон, Чағониён ва Вашгирд. аммо дар замонҳои қадим аз ҳама бонуфузтарин вилояти ин минтақа маҳз Висагард Вашгирд будааст. шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳар яке онҳо дар алоҳидагӣ яъне як таърихи бои ғании худро доранд ва дар ин радиф Файзобод низ таърихи қадимаи худро дорад. дар заминаи махазҳои пешин илму муосир асоснок гардида шудааст ки Вашгирд таърихи 3000 сола дошта ва дар заминаи ин пайдоишҳо ин маҳоли тоҷикнишинро бо номҳои Вашгирд, Вишгард, Висгард, Виса, Қонумия зикр номда буданд. соли 1946 Белинский вақте ки дар ин ҷо як ҳафтаёти хурдаке ки гузаронданд, ани сафорпораҳоро пайдо намуданд ва хулосае баромаданд ки Вашгирд як шаҳри қадима таърих 3000 сола дорад. ва баъдан олими тоҷик Довудхӯҷа Довудӣ ва Юсуфҷон Яқубов соли 2007 як ҳафтаёти дигаре гузаронданд ки дар худи ҳамин шаҳристон ба хулосае баромаданд ва аз он ҷо анҳон чоҳкосаҳои мисин ва табақҳои катибадорро пайдо намуданд ки айни ҳол ана ҳамон бозёфтое ки аз ҳамин Вашгирд ёфта шуд дар осорхонаи кишваршиносии ноҳия нигоҳдорӣ карда шуда. ҳатман анин осорхона аз мавзеъҳои таърихии ҳамин Файзобод яъне Вашгирд дидан менамоянд. аз асри 3-2 то мелод ва то асрҳои 14-16 шаҳри Вашгирд обод буда қалъаи сангин, қалъаи Фотимаи Зуҳро ва шаҳристону rabot дошт. ба ҳайати вилояти Вашгирди қадим на танҳо ноҳияи имрӯзаи Файзобод, балки ноҳияҳои гирду атроф аз Кабуҷҷар то Душанбеи Ҳисор дохил мешуданд. дар маълумоти мухтасари муаллифи Ҳудудулолам ду ҷузъиёти муҳим андар миёни кӯҳ ва саҳро ниҳода шудани шаҳри Вишгард ва андар он шаҳр ҳамеша бод ояд маълум аст ки саҳеҳ будани ақидаи Минорский дар хусуси ҳақиқатан дар ҳудуди ноҳияи ҳозираи Файзобод воқеъ будани харобаҳои Вишгарди қадим далели равшан ва боэътимод аст. Абдураҳмони Ҷомӣ Вишгардро аз ҷумлаи шаҳрҳои Балх ҳисобида ҳамчунин қайд менамояд ки қабри Ҳотам ибни Унвон Ал-Асам дар ин ҷо қарор дорад. рушди сайёҳӣ дар ноҳияи Файзобод бо назардошти табиати зебоманзар, иқлими мӯътадил ва мероси фарҳангӣ яке аз самтҳои
ҳар гӯшаи тоҷикистон барои сайру сайёҳат манзараҳои зебо, обҳои мусаффо ва зебоиҳои хосро пешниҳод менамояд. домони табиат сабзу гулпӯш гашта истодааст. ноҳияи файзобод бо зарфиятҳои хоси табиаш қалби сайёҳонро тасхир мекунад. бо сабзу шукуфон гаштани табиат боз ҳам гардишгарон бештар ба сафар мебароянд ва тоҷикистон бо ганҷҳои беназираш сафарҳоро барои дӯстдорони табиат неку хотирмон сабт менамояд. мо вақте ки дар табиати тоҷикистон сайр менамоем, ҳамеша ҳамин табиат қалби моро мерабояд. бубинед ки кӯҳсорон пур аз барф аст ва ин ҷо бошад гулҳои баҳорӣ аллакай миёни сабзаҳоро бо ранги хело ҳам зебояшон зинат медиҳанд. чандин намуди гулҳои баҳориро мо дар ин мавзеъ дарёфтем. акнун рустанд ва шукуфтани гулҳо, бӯи хуши онҳо албатта ҳам манзараро зеб медиҳанд, ҳамзамон дидаҳоро воқеан ҳам як нерӯи дигар мебахшанд. хело фурсат кам мондааст пурра гулпӯш шудани ин мавзеъ, ин макон ва боз ҳам зебоиҳои табиати тоҷикистон даҳчанд мешаванд. зебоиҳо ҳар нафаро албатта табашро болида мегардонад ва қудрати зебои офарии табиати тоҷикистон бошад ҳамеша сайёҳонро аз давлатҳои гуногун ба ин сарзамин ҷалб мекунад. وطن را دوست می دارم به خاک از سر فرو دارم وطن را دوست می دارم به خاک از سر فرو دارم وطن غم خاری من باشد وطن دلداری من باشد وطن غم خاری من باشد وطن دلداری من باشد. هوایش دوری نو بخشد ای به چشمم نوری نو بخشد هوایش دوری نو بخشد به چشمم نوری نو بخشد از او خاندان بهاری من بهاری فیض باری من از او خاندان بهاری من بهاری فیض باری من بهاری فیض باری من بهاری فیض باری منی